хоҳарону модарони азиз, имрӯз ман барои шумо харидҳоам аз Валберис навор мекунам. Инҷо ман барои фарзандо ҳамин гуна шапка харидорӣ кардам ва наклейка барои кухни духтаро. Ҳозир наклейка мечаспонем ва барои шумо аз наздик нишон медиҳам. Ина бинед духтаро, беҳад аҷоиб буд. ҳам ин духтагиҳошам качественный. Размерашам стандартный 58-62. ана духтаро, ана ҳамин ҳам вазифаи функсияи шарфа иҷро мекунад ва ҳамчун шапка беҳад удобный аст. ана михел маҳкам мекунем, маҳкам кунем агар михел шарф, ана михел кунем агар гарм бошад, ана ҳамин гуна. ина бинед духтаро, ҳам ин духтагиҳошам качественный. Размерашам стандартный 58-62. خدا داده نعمتم، میوه محبتم، پیغمبر به امتم، بچه جانم. духтарои азиз, инҷо барои хӯроки нисфирӯзӣ макарон омода карда истодам. Макарона медонед ман чӣ гуна тайёр мекунам духтаро? равғани зард кати макарона хуб бирён мекунам, бе сабзӣ, бе ягон чӣ. баъзан вақт фарзандом макарон ҷӯшона ка дӯст медоранд, ҳамихел макарона просто меҷӯшонаму равғани зард илова мекунам, баъд сир кати мехӯрам. ҳозир бошад тасмим гирифтам ки аввал бирён мекунам дар равғани зард, баъд анамихел об мерезам. ҳозир процесса ҳамаша нишон медиҳам. ина духтаро оби ҷӯшидагӣ мерезем, оби ҷӯш мерезем то ки макарон ҳал нашавад ба ҳамин хотир. ҳозир камтараки дига бирён мекунам, беҳад болаззат медиҳад. ин баъд оби рехтаги мо кифоя. ҳозир мебинем ана ҳамин об духтаро, ана ҳамин кифоя. намак илова мекунем, тамом дам мекунем. ва ҳам котлет тайёр шуда истодааст. котлета пиёзаша ана михел майда карда мариноват мекунам аввал, баъд дар духовка мемонам. инҷо бошад самбуса тайёр шуда истодааст. ҳозир кори хона ба пуррагӣ дар зиммаи худам аст духтаро. худоро шукр, ҳам кори хонава успед мекунам, ҳам видео мекунам ва ҳам дар атомӣ кор мекунам. онҳое ки бо ман ҳамкорӣ карданӣ ҳастанд, марҳамат духтаро, кори беҳтарин аст. ҳам бо тарбияи фарзанд машғул ҳастед, ҳам кор мекунед, барои хонатон ягон фоидаи финансавӣ мебиёред. марҳамат духтаро. ва ногуфта намонад духтарои азиз ки айни замон ман дар званияи мастерӣ қарор дорам. званияи беҳтарин аст духтаро, ранги беҳтарин аст. марҳамат биёед, ба пуррагӣ кора меомӯзонам, якҷоя ҳамкорӣ мекунем. ана духтарако, котлети мо ҳам омода шуд. духтаро, камтар самбуса сурхак омад. ана ҳамин наклейка, ҳамин ҷаҳоя маҳкам мекунем. дидед стикош маълум, стики покажи нас, ҳаминҷа стико маълум нашавад, ҳамина клей мекунем. як бор освежит мекунем ҳама ҷоя. фикр мекунам ки барои зан вақти пухтупазба бояд омихед приятный ягон интересный чизо бошад.
Да, можно вот туда рядышком. Вообще. Нужно бы что-нибудь поинтереснее еще. Там есть еще другие эти картины? Там есть специально для Там кроватки. где с малышами же есть там. Мгм. Включи. И сблизись. духтаро имрӯз тасмим гирифтем ки пирашки омода мекунем. Пирашки картошкагӣ. Ман борҳо шумова навор кардаги ҳастам, ба ҳамин хотир протсесси хамирро навор накардам. Просто ҳамин тарзи бирён карданама навор мекунам. Тамом. духтаро ман вилкакати кор кардана дӯст медорам. шипчиккати наметавонам кор кардан. Ба ҳамин хотир ҳамаи чиза вилкакати. боз ҳалвои навбатӣ. Фарзандо ҳар рӯз ана ҳамин ҳалвое писандашон омад, ҳар рӯз хоҳиш мекунад ки ҳалво пазам. ин дафъ шири хонагӣ харидорӣ кардам. шири хонагӣ кати тайёр мекунем. инҷо 10 литр шир духтаро, ровно 10 литр. шакараша камтар мекунам, барои он ки як подписчики мо ҳамин рецепти худашона ман банавистанд. Гуфтанд ки ман шакара бисёр илова мекунам. Ба ҳамин хотир ин дафъа шакара камтар мекунем. Ва барои ҳалво ман аз ҳамин семечка илова мекунам. чормағз тамом шудааст. Аз ҳамин семечка ина ядри семян подсолнечника. нархи дастрас кати уже бирён кардагӣ тайёр. Анамин ба фикрам ки беҳад беҳтарин мешавад, монанди казинаки мешавад. Ана ҳамина илова мекунам дар охир. 3 пачка инҷа
300 грамм мешавад. Ҳамагӣ 100 грамми 300 грамм мешавад. фикр мекунам ки беҳтарин мешавад. фарзанду ҳоло хубанд духтаро мо саҳар кати ҳамроҳи лёнчик бозор рафтем. Лён волосы поправь. Волосы поправь у тебя лохматые. ҳамроҳи Лёня бозор рафтем саҳар кати. Лёня барвақт мехезад, беҳад барвақт аз хоб мехезад. Якҷое рафта шира харидем, омадем ва акнун пухта истодаем, магазин дар омадем. Ҳамин хел. ана духтаро семечка кати ҳалво ана ҳамин гуна шуд. Рости гап ман ба ҳалвои шири магазин бисёртар писанд омадагӣ буд. Ин он қадар не. инҷо бошад духтаро набори корт харидорӣ кардам. навор мекунам, гуфта тамоман аз хотирам баромадааст. баъд Настенька хайрият ки хотиррасон кард. 1000 рубли харидорӣ кардам духтаро ҳамин набора. аз Валберис набор нажаи нависед мебурод ана ҳамин хел. Якчанд намудаш ҳаст. 1000 рубл ба фикр мекунам ки беҳад нархи дастр аст. Пакет какой-то. Зеленые тетрадки, дневник из картона, пишущие принадлежности. Оставим здесь. Боюсь даже представить, в чем сделаны эти дырки. Так, класс, иди сюда. Ребята, это просто класс, это офигенная школа, посмотрите. У каждого ученика здесь вот такой вот шкафчик. Он золотой, швейцарский бланк, или американская школа. Давайте посмотрим, что там внутри. Форма, я буду выглядеть как принц, на дизайнерская, с белой. Еще прикиньте, здесь золотые книжки. Вот почему эти шкафчик. Я какие тяжелые. Походу, это реально гранит науки. Сейчас, потом тоже, давайте посмотрим, что еще есть. Стоп, тут есть какой-то конверт, написано на обед. Это я на меню прислали. Тут папки. پیوندی من باقی امیدم حاصلم دل بند